يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса сози хубен подписчикои азизи ман. имрӯз субҳонада тайёр кардистам 2 дона тухм, каме мурчу намак, анамихел барои гренки. хлеба реза мекунем, дар тухм тарм карда дар сковородка жарид мекунем руған қати. инамихали хлеба гирифтам реза кардам тайёр. инамихел руған гарм шудеста, инами жарид карда ду тарафша мегирем. беҳад ҳам хушхӯр мешава, ҳам кӯдакои мада маҳқулаем хали. ҳар намуд субҳона мекунем, яхел дилшона мегира. ина тайёр шуд, осонакай ду тарафша жарид карда мегирем. ҷада лимончой тайёр кардистам, чанд рӯз шуд мазам нестай, ба фикрам ҳолиам овозом камтар хали гирифтагие. беҳад бо ҳамхи қиртақдарди безеб шудам, овоз маҳкам шуд. бароям дӯстони азиз навор карда натонистам овоз барои овоз мондан. ай ҳами ҳисоб агани ҳар рӯз як чи пухта тайёр мекунем, навор нашуд. раҳмати калон дӯстони азиз барои пурсидаантон, барои комментҳои хуб навистаантон, барои қадрдонии канал, лайку комментария мемонед. раҳмати калон аз ҳамаи шумо. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. беҳад подписчикои хуб дорум ки ҳамеша суроғ мекунанд. дӯстони азиз, ҳозир тарзи тайёр намудани як намуд булочкаи болаззата барои шумо пешкаш мекунам. ба мо лозима як стакан шири гармак, як қошиқ дрож, шакар як пиёла камтарай, ай ним пиёла зиёдай, 150 грамм шакарай, як пиёла камтар, 2 сантиметр камай пиёла шакар, боз равған дар корай, ним пиёла зиёд равған, як дона тухм. равғана охирон ҳамроҳ мекунем, шира гарм мекунем бо ҳамроҳи дрожу шакару тухм. анамихел орда ҳамроҳ карда хамира мешӯрем. орда бо чашм мебинем дӯстони азиз, хамири мон сахти бадам набиёя, сустам набиёя, ки сусти бад биёя, ҳамо ягон намуд шакл да хоҳем, ҳамо шакл намешава. ай ҳами ҳисоб хамира миёна мешӯрем, сусти бад намешӯрем. хамири булочка бояд намихел камтар хали сахти бад небо, нона мешӯрем духтаро ранги ҳами нон бори биёя. сусти бадаш ягон хел шаклда тоғрӣ намегира. ман руғани оди алейна истифода бурдум, шумо метавонед маргарин истифода барин ё сливични масла. духтаро, дар бораи ширкати атомӣ чанд қадари гап занем камай, барое ки ин ширкат ҷои хича дар бозори ҷаҳонӣ бо маҳсулотҳои босифат муаррифӣ кард. кор дар ин ширкат ба дараҷаи осон аст ки ягон заҳмати иловагиро талаб намекунад. маҳсулотҳош ҳамаш гиёҳия, табиия, шифобахшай. якум маҳсулоти беҳтарин дора ки хемохеме барои асаб фоида дора, асаба ором мекуна, барои витаминҳои организми инсон кам мешава барқарор мекуна. ҳар яки мо бояд худмона нигоҳ кунем, ҳама намуди нигоҳубин барои рӯй, барои саломатӣ ҳамаш ҳастай. доруҳош беҳтарин доруҳое ки якум ҷо дар ҷаҳон меиста. духтаро, маошаш беҳад баланда, аз $1000 боло маош сар мешава. дар 6 моҳ як бор харид мекунед, хариду фурӯш надора, расходи зиёдӣ надора, чизе ки худтонда дар кора харид мекунед, кора пеш мебаред. беҳтарин наставникай барои шумо ма тавсия додестам. наставнике ҳаст ки ҳами ҳар як коригарша мехӯра, ҳамроҳи худаш пеш мебара. ма бо дили пур барои шумо тавсия метим. номерош дар рӯи экранай, ҳамроҳшон кор кунен, шумо ба қуллаҳои баланд бирасен, ҳар моҳа маоши худтона бигирен, плюс бонус дора, маблағҳои иловагӣ дора. маълумоти пурраро аз худи наставник гирен, ҳамара мефаҳмона, ба шумо кора меомӯза. вақте кора омӯхтен, шумо зирак мешавен, тарзи чӣ хел кор кардана тезтар ба худ меомӯзен, кора пеш мебарен, соҳиби ҳама маошҳои баланд мешавен. духтаро, забондонӣ дар иҷа дар кор несте, танҳо бо як забони тоҷикӣ тариқи интернет кор мекунен, номерода муроҷиат кунен, кора сар кунен. ҳамин хамири булочка, ҳамин хел ай духтаро ки як ду бор мушт мезаниш бо мемонӣ расид, ҳамин хел чӣ қадр ковоки хушрӯ мебиёя. анам хел тақсим мекунем, ҳамаша як чен, боз мемонем рӯ мегира. 15 дақиқа мондум рӯ гирифт. боз вақте тунук кардем, бо печондем, боз мемонем ҳам хел 15 дақиқаи дигар рӯ ки гирифт. баъд тухм шакида дар
духовка дар ҳарорати 200 градус мепазем. Барои дарунаш, барои начинкаш варёнка ҳамроҳ кардам. Беҳад ҳами булочкаҳои болаззат мешава. Барои подписчиком пешкаш кардам ки хел барои фарзанду тайёр кунед. Беҳад чизи хубай, ҳам дамашни боз дигартарай, ҳам осонай, уқа вақтиам намегира. Тезда тайёр мекунед. ҳами рецепти кардаги ма 2 лист пуршудак. Духтаро бояд чи дигара гуфтани будам. Чӣ меравам, корвон меравам, ҳамо якҷора фақат навор мекунам ку барои худам ҳарчи мехарам номероша мепурсен духтаро. Ҳамунҷо меравам, яду борои нав овардам, гуфтак бурам кун бороша бинем чӣ овардаем барои кухни, ҳамаи чӣ дорам, ха чизои необични дора. Равам чизи даркорима мехарам ва распаковка мекунам, нишонто метавам. ҳамха чизои ҳамо ода омада маҳқулай. Якум бор дар корвон ҳамора дидам, баъд навор накарда будам. ҳам хел хунда харидорӣ кардам, овардам. Подписчико чӣ хел пурсида буден даётон боша, чизош хушрӯай, ҳам хел арзандай, да ба нархш арзонай. Баъд чизи нав биёрам, ма тезда вайш мекунам. Менависимш ки борои нав оварден, наоварден, чизое ки интересне боша, ма барои хона харидорӣ мекунам. Ҳамаи чизои кухнира дора духтаро, ҳамха чизош мада маҳқулай. ҳоли мерам худам да харидорӣ мекунам, барое ки чизои вай сраза мехаран, аптовияй сраза мегиран, аптавико. ба ҳамин хотир ман медонем ки ҳамаи чиза навор намекунам. Чизи мехостаги ма, чизе ки худам дагирам, ҳамуро ба шумо да тавсия медиҳам. вале иншоалло рафтам, баъд нишон метим чизе мехармай ҳамуҷа. ина мехез бо дам метием, ҳамин рӯ мегира. Чанд қа рӯ бисёр гирифт, ҳамин қа булочка ково ки хушрӯ мебиёяд. хамирш нами одия ширқатяй духтаро, як дона тухмай. Бо рецептша уҷа дам сари видеода гуфтам, бо описани да менависам. баъзеҳо описанира намедонен, поёни видеора бинен, ишо навистаги ҳамуҷара зер кунен, описани рецепт мебуроя, бо хел мебинен, хушрӯтар мефаҳмед. Ман ҳама вақт навистестам рецепта ки духтаро мепурсан, тайёр мегиранд, мепазанд, ҳам хел бисёр отзивои ҳамаи пухтагиёшона фотоотчётша мадароӣ мекунанд, суратоша беҳад хушрӯ, ҳама причуда, славянка ва инам хали пухтапазора пухтестай. Мошаалло дар инстаграмам дариҷарам, инстаграмам пеш мебарам. бисёри подписчикои ютубум инстаграмам рафтагиянд. Кадоме ки намедона, Сурайё Мамалаевай да вайо инстаграмам. подписчикои ман номи мара пурсидаги буден, ман да комментариям нависта будам, номи ман Сурайё. агар ки баъзеҳо комментария да савол метиҳанд, ман ҷавобша менависам, намебинанд, намефаҳманд, ё уведомленишон маҳкамае ки боз да дигар видео менависанд ки мо шумо да савол додем, шумо ҷавоб надодед, лекин ҳамун видеое ки савол додагитона такша бинед, ҷавоб ҳастай. Ман беҷавоб намемонам. Ягон подписчикома ман ҳамаш хати гап мезанам, ҳамаша ёрдам мекунам ки тарзи ҳами чизира мепурсанд, мефаҳмонам ки пухтупаза ёд гиранд. беҳад ҳами булочкаҳо хушрӯ омад, бетаъриф. духтаро худаш ҳами хел ковок омадагиай, дарунаш ҳами хел хели вазбинхӯр нестай, сабукай, чандта бихӯри хел ба маззаи варёнкаша бисёр монед, намекафа, бе ягон чиз набинен, ягон ҷош кафидагӣ нестай. ҳами хел маҳкамак мепечонен, а ягон ҷош кафида намебирояд. ҳарорати 200 да бимонед духовкада. дӯстони азиз, ҳозирина омадам, гуфтам пирожни гирифтагима я нишонтиям. як ҳавасам мекуна, тайёр мехарам. ҳарчи ки химам бипазам, бо мехарам. барое ки яке ҳама менда ҳавасат мекуна, тайёрак мегирӣ. Инаи хали и творожния духтаро, инаиш сникерс будай, пирожни шоколадниш. Инаиш сникерсай. ина бо якта причуда гирифтам. Гуфтам ки причудашон чӣ боша, ранги нехудам ба мазза боша. Причуда ёй хали 5 қабат будай. ҳай хушрӯ метава бо чормағша бинед чӣ бисёр. нархошам гап занам духтаро. Причуда як кусокаш 7 сомон. Ёшам 7 сомон, я иш 8 сомон. Им я ҷои навк шодагиян. Реклама беплаш кунем. ай ҳамуҷа рафтем гирифтем. Беҳад ба маззаҳак неким. Неким ё калонай духтаро. Калон мехем ира бинем маълумай.
дӯстони азиз, якбора куртаи гирифтагимам нишон диҳам. Ин материала гирифтам, ин ипекай ипек гирифтам. Гуфтам материалша нишон метиҳам, дига фаромӯш кардам. Духтем, баъд да ёдам зад, гуфтам бо подписчикам да нишон диҳам. Инами ипекои туркиша гирифтам. 3 метраш куртави эзор мешава. Куртаи ма беҳа дарозай, ина дарозай, ина дар вишилка монда. Бинен чанд қадар розай. Ҳама қад ман баландай. Дар видеои пешина наворда хидм будам куртаи фиолетови пӯшидагӣ. Бисёриҳо пурсидан кияй. Баъзеҳо фаҳмиданд ки хидмам. Куртама дидем дароз буд. Анами куртарам амхи дарозай. Намхи курта дарозай. Инами ипеками цвета гирифтам. И цвети болотвияй. баъд ипекам бисёре духтаро вақти бозор меравем ку хитоишам ҳастай, туркишам ҳастай. Ҳоли украшениша накардам. И духта очаам духт. Бисёриҳо мепурсанд барои духтош барои заказ мегира. Не, очаи ма заказ намегира. Ҳами худаш клиентош беҳад бисёре, ҳаморо успед накадистай. Барои ҳами реклама нестай, просто барои подписчикам ки медонанд ки кияй дузанда, бароям гуфтам ки очаам духт. Пешакша и дафъа чоркунҷа кардам. Остиноша хеле чӣ хеле меганаша фонарик меганам хеле кардам. Манжетқати кушодакай. Вай накардам, ша кнопка накардам. Инам хел омадагиай. Дӯстони азиз, вай баъд барои мошенник гуфтанӣ будам. Мошенник барои чӣ рӯи экранда навистам ки ҳозир духтаро эҳтиёт шавен. Ам хел хакеро пайдо шудагиай. Мошенникан пул мепурсанд. Ҳамода касе ки ам хеле хакерӣ мекунад, пулро иншон накунен. Мо ам хелеора фаҳмидем ки ам хеле ҳодисаҳо шудестай дар шабакаи ютубам. Ҳами ютуб да кардеста будиан ҳозир. Барои ҳамо эҳтиёт шавен. Ҳар касда беҳуда пулроӣ накунен. Ба ҳамин ҳодиса шуд. Ман барои шумо хостам барои подписчикам гап занам ки бо хубае ки одам пешгирӣ кунам. Чӣ номере ки ман дар рӯи экран мемонам, чизе ки ман тавсия медиҳам, ҳамон номеро да нависен. Ҳамо соҳибои ки ман реклама мекунам бо дили пуррай 100%. Ай ҳамо чизе ки мисол бихоҳед дар номерои худшон дар WhatsApp ҳамкорӣ кунен, ҳамсоҳбат шавен. Ай хеле ягон каси дига шумода бинависа, бовар накунед. Барое ки шумо номера хитон мебинен ку хитон бинависен. Ҳар касда бовар накунед. Дӯстони азизи ман, саломат бошен ки маро фаҳмиден. Худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад то наврҳои оянда. Дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошен.